Ассалому алейкум ҳамкори азиз ва апаву харои ки то ҳол дар командаи ман нестен. Ма барои шумо чӣ гуфтанем? Онҳое ки дар командаи маин, мошоалло духтаракое ки чаққони ки дар командаи ма кор мекунен, аллакай шумо ҳам ба олик биромаден ва онҳое ки нав дохил шудагиан дар командаи ман коракотуна сахт қапен ки шумо ҳам ба ҳамин олико бироен. Ин маоши 21 рӯзаи ман каталоги гузашта 49950 сомон олики ман гузашт да 21 рӯзи кории ман. Вақте ки мо кор мекунем албатта ба чунин олико мебурем, ҳатто бар зиёд ба ин олико мебурем. Онҳое ки то ҳол кор кардаги нестин, кор намекунен, марҳамат кунен, биёен дар номерои рӯи экран буда нависен. ма шумо дар кора ётем, ёрдами хидмат расонам, бизнеса бепул омӯзонам ва бизнеси худтона шурӯъ кунен духтаро. Ин шансе ки дар шумо аллакай ҳаст, шумо ҳаматон метавонед ки аин шанса истифода бурда кор фаъолият кунед. Ассалому алейкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯзам барои шумо материалҳои яки 3D чизе ки шумо медонед 3D-ҳоро барнавор мегирем, шумо да нишон медиҳем. Барои он мегӯям ки занако бидавен. Удафам гуфтем бидавен, бисёро давиден, яки бисёри дигар надавиден, барои ҳамун успед накарден. Барои ҳамун як бор дигар мегӯям ки шумо агар барвақттар партоен ҳам чизои маъқултона шумо ҳамин чизои ки ҳозир шумо тамошо кардед гирифта метавонед сари вақт. Барое ки ҳозир ҳамин чиз камай, вақте ки бисёр шид баъд ёфта мешавад. ҳамин чиз камай. ина ҳамаи маркош ҳастанд тозашай. чиқадре ки шумо медонед мо дуюм сорт савдо намекунем. фирмаи нағзи нағзиш 3D-ҳои новинка. ина апоем ки даванданд, тезтар ки бидаванд ҳамин чизоро метавонанд ки дастрас кунанд бигиранд. 3D-ҳои новинка. барои материал пурсидем. материал дубайские, материали дубайский 3D. дар бораи 3D-ҳо як бор дигар маълумот метавонам. ҳамира чашм қатӣ мебини ҳайрон мешавӣ. мегӯӣ чӣ ба хеле глош буромада места. барои ҳамун 3D-ш мегӯянд. беҳад фасонанд. кадом ида ки мисол якам бор мебина фикр мекунад ки глош зиндае. на самом деле глош зинда метавонад. хеле ихтирои замони нав. замон дигар шид бо чизоам дигар мешавад. пешравӣ мешавад. хеле хитои қанша бизананд. як чизои бировардааст ки одамо ҳайрон мешаванд. хай бо мумкин ба солҳои дигарра бо ягон чизи дигар придумат кунам бирорам ки бо ҳайронтар шавем шумо. бисёртон ҳамин савола метаҳед. зуриш чи ай? ҳамин кирта мекунӣ мепӯшӣ. мегӯянд кирташ гулӯи зинда дорад. миян ай пеш меқапанд. хеле одамам хеле кардагианд. занг задан гап задан ки мо кирта кардем, хиёл кардан ки глош зиндае. миён хитона ҳатиёт мекунӣ кам ки масъалаи бақватиш 5 сол гарантия дорад. материале ки мо шумо да фирма кафолат додагиай 5 сол намедара. шушта мепӯшӣ. бисёри одамо бо ҳамира болишт мекунанд кӯдакошон да ҷое ки мисол кӯдако тез медаронанд чити сатинора болишт мекунанд. болишташ ҳамин хел мулоими зур меяд ки аҷой буд. барое ки чи ай охи пахтаи тоза, пахтаи хитоӣ, бамбук мегӯянд. як сорти пахтаи ҳамин бамбук худ монда пахта мегӯянд. уҷада як сорти зур дорад. сорти олиш бамбука. ина марҳамат бибинед хишрӯ дорам ки апои давандам тезтар ҳамин чизоро дастрас карда мегиранд. инҷа майдагил дорад, гилӯи калон дорад. чизое ки шумо да маъқулай барои ҳамаи намуди кожаи духтарако ҳаминҷода ҳаст. кадоме ки зардакай, сафедакай, гардимрангай ҳамин павкуси худтон инҷа вибр кунед. чизотона иншоалло ки доставка тамоми шаҳрҳои тоҷикистон дорем. москва
Россия агар мисол шумо 5-та 10-та дона бигирем, мо доставка мекунем. Кам доставка невыгодная. Барои ки ҷа аптовияй нархи ҳамё 100 сомон ай. Якм сорташ, яъне ки сорти хубаш. Мо кадоме ки мисол 5-та мегира, инҷа ступка дорем. Арзонтарам кадам метавонем. ин чизои маъқултона. Инаиш бо дига хелтара. ина новинкое ки имрӯз буд, ман шуморо нишон додам. Кадомеда ки маъқул мешавад, фақат барвақттар ки бехафагӣ шавад. Вақте ки тамом шавад, шумо занг мезанед, он вақта мо ҳамун чизи даркоитона ёфта дода наметонем. хушрӯ бибинед, чизои даркори шумо ҳастай. как раз баҳорай, наврӯзда мепӯшем. видеоҳои мо агар шумода маъқул шуда бошад, якта лайк мемонем. ба фикрам видеои оянда 3 рӯз пас мешавад, барои гулӯи мо санг додагиам. бо новинка 3 рӯз пас мешавад, ман шумода мепартовам. бохи сарбаланду обод бошед. видеоҳои ояндаи морам тамошо кунед. худоҳофиз.